تاج سرم ای امید و باورم تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم دست تو آرام بشه قلب منه. ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони муҳтарам, хуш омаден ба канали блогҳои мо. чӣ хеле ки пай бурдед, имрӯз зодрӯзи духтарчам. духтарам 16 сола шуд. барои ҳаминам камтарагам хел тайёрӣ дидем байни оилаи худмон, оилавӣ хел хайр кардистем. шавҳар гуфт ки биё рӯзи 6 даневу 6 январ зодрӯз шад 6 даневу биё рӯзи оддих да рӯзе ки оддих нишон мешавад рӯзи шанбе қайд кунем, барое ки айкор дер мебиёям ҳар рӯзи харнӯшон, барое ки ман худам мехоҳам ки ягон таоми бамаза тайёр кунам. шумо мисоламо чизое мекардагитона кардан гирен, мисоламо таоме ки мехостан ай гӯшт тайёр кардан онро шон мехоҳам тайёр кунам. барамқа рӯзи оддихшон дакардем баъд ай 2 рӯз. хеле дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем кам таракак хел поксорона дар сархонча кардему байни оилаи худмон шиштему мисолами қайд кардем. дар ин ҷо дӯстони азиз аллакай шавҳари ман ба тайёр кардани хӯроки гуфтагишон сар кардам. дар ин ҷо 4-5 лошка хел лошкаи калон равған ва хел спетсиёра меандозам. спетсиёра ман дар рӯи экран мемонам чиё андохтагиан, лекин ман шумода аниқ мегӯм, гарантия метавонам ман дар ҳамин қадар умри сару ягон бор ҳамин хел гӯшти бамаза пухтагира нахӯрдам. беҳад маринадаш бамаза, 2 намуд маринада. дар ин ҷо ҳамин хел 3 кило гӯшт гирифтагием, қабарғаи говай маринавад мекунам шаву баъдан 2 соат меиста. 2 соат меиста маринавад мешава, бо 2 соати дига мепазад дӯстони азиз. леки тамошобинони азиз меарзад ҳамин хел дер тайёр мешавад, леки вақто агар гуфтом тайёр кунем хӯрда бинен баъд мефаҳмем ки ман дар бораи чӣ гуфтам. ҳозир чӣ хеле ки мебинед анам шавҳарам маринадша нағза как мешака пушту пеши гӯшта печонда мегира, халадинида мемонад. дӯстони азиз, то охири навор моро ҳамроҳӣ кунен, лайкҳорам ҳатман айхотир набурорен, зер кунен ва фикрҳои худтона дар комментария нависен. раҳмат барои дастгириётон, чун ҳар вақта ай ҳамаи шумо миннатдорам. шумо дастгирӣ мекунем ки мо пеш меравем дӯстони азиз. лекин амин гуфтанем ки бо ҳамин рецепт агар ки тайёр кунен пушаймон намешен. الكون أضاء منك مكة شريفة، هيا بنا نسعى ونقبل كعبة المحروسة. الكون أضاء منك مكة شريفة، هيا بنا тамошобинони азиз, мо аллакай гӯшти мо истод 2 соат маринавад шуд. ана духовкада аллакай 2 соати дига пухтем ша. ҳозир боша соусша тайёр кардистем. аниқтар шавҳарам соусша тайёр кардистай. баъд ҳамон чизое ки чанд қадар меравад, чӣ меравад дар ин соус ман дар рӯи экран ҳатман мемонам. ҳамаша ки ҳам хел андохтем, хушроак мековем, яҷоя мекунему, як бор дар болои газ медӯшонем ша. баъдан дар болои гӯшт хушроак мешакем. баъдан бо гашта дар духовка мемонему, уже болоша бефалга ҳамин хел я 10 минута ки дига меиста тайёр мешавад.
دوستانی عزیز از دخوفکا گرفتیم. انم خیلی شوهری ما کشودیسته ای فالگا بهاد گرمی بدای گوشتم خیلی با درجهش پخته کی اما استخواناش خودش جدا شدیسته چه خیلی که گفتم قبرغای گوای جوی با مزشه قبرغای که طرف پیشه همونجا شاید طرف قفوش نه چه خیلی که گفتن پیشش بو با مزه تره. انم خیلی دوستانی عزیز گرفتیم حوزی همون دویم سوس شا دا بولوش هم خیلی میمونیم 10 минути دیگه در دخوفکا میمونیم شه لیکی بولوشا نمیپیچونیم فالگا کتی. انم خیلی خشروک میمونیم شه خشرو میپزه اجوی بود بفشی با مزه شدگی ارامتش بهادم خیلی با مزه.
دخترم تاج سرم، ای امید و باورم، تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم، دست تو برو